Падари ман Морозов Василий Капитонович. Ай Самара. Пештарак Куйбышев быт, озыр Самара. Очам москвичка Волоколамская Баженова Степанида Михайловна. Модарым дыхтыр быт, да вахты джанга соль чилпанджума, каты падарым хардыша айджангу мадан. Падарым ядыс да джанкышы набы дыстычапа. Хыдыш строитель быт падарым. Очам дыхтыр быт. Хыдмов таваличдаги Азурных сады Панджувсе да Самара, Безенчукский район, да мужа таваличдаги. Да Пештара Куйбышев быт, озер Самара. Мактабы минна да аму Самара тёркадаги быда. Бад медицинский колледж цики тёркадем, ба направление каты и сугалтидем. Да Таджикистан. Автодисе им сол иди умада. Да курор до хилши друмадом кор соля автодисе курорт обигар мы на амиджа акша. А кто централизованный бы, мол, совпрофа, курортное управление подчиняться мне когда, я говорю, проблем не будет. Öyle ki Sayın Mahram Haydarov yaki az öyle namunavi cemaat şahra ki bu garın şair okunmaya boşan. Akay Sayın Mahram qati mo az davre maktabxoni şinos hastیم yor barodar hastیم. Ойлашон аз солои 70 мешиносам ки оно ойлашон бо рохат аз Федерасияи Русия ба шаҳраки мо омадан ба фаъолияти кори тиббӣ ҳамчун ҳамшираи тиббӣ кор мекарданд. Он кас собиқадори соҳаи тибб ҳам ҳастанд. Манам курорт омадам кор кунӣ, ӯшон да курорт кор мекард. Шаҳварам ӯ вақто культ организатор буд. Баъд амуҷа шинос шудем. Ҳичи дидим ҳамдигариро шинос шудем, маҳкул шудем, ба гирифтем. Падарши зинда ӯ вақто буд, модарши зинда буд. Хушрӯ қабул кардан муна. Ягон проблема набуд. Ҳарду мо кор мекардем, хушманам да амиҷа буд, кӯдакомо нигаҳаш мекард. Оля Василовна, мо зани амакам, лекин модар ҳамчун модар аст. Аз хурдсолӣ, аз вақте ки худама шинохтам, ин кас дастамонро гирифта роҳгардиро ёд додааст. Да ҳама кор насиҳатгари мо аст. Ин кор хуб аст, ин кор бад аст. ҳатто ин кас мана аз вақти мактабӣ ба забони русиро мо аз хурдсолӣ аз ин кас омӯхтем. Аз хурдсолӣ бо забони русӣ гап мезанем. баъди хатми мактаб ино мехостанд ки ман коллеҷи тиббӣ дохил шавам. Бо ёрии ин кас коллеҷи тиббӣ дар мин шаҳраки Обигарм кушода шуд. ин кас маро худашон бурда дар он коллеҷи тиббӣ дохил карданд. бо ёрии ин кас коллеҷи тиббиро хатм кардам. ҳамаи ин укол, капельница мондану ҳама чизро ин кас ба ма омӯхта. Аввал намедонистам, тоҷикиро намедонистам, гап задаам наметонистам. Ба оста оста ёд гирифтем. Хай хрука ҳама чизе чӣ мекуне. Хамира мекардаем, кулчара, хамира, оштупара, оша, поша, ҳамаша. Ёд гирифтем, рахмаи худо, рахмати шумо. Миллати тоҷик хай ба мана маҳкула чӣ кадар. Ки маҳкул намешид, уже мегрифтам. Неки маҳкул ки буд 52 сол шуда амиҷаём.
моро ҳамеша насиҳат мекунад ки зиндагӣ пастию баландӣ дорад. ҳар куҷое ки бахтат бошад, ҳар куҷое ки шавҳар кардӣ, унҷа ватанат мешавад, унҷа хонат мешавад. Бояд ҳамунҷа зиндагӣ кунӣ, ҳамунҷа муҳаббат мекунид, мегӯяд. Ҳама пастию баландии зиндагида бояд сабр кард. аввал ҷавонора якумша фикр кунанд, баъд оиладор шавад ё чӣ кунанд. Дуюмша ки кардан обязательно камтарак саршона вазмин кунанд. Ягум чӣ накунанд, хунаклетӣ нашавад. Ягум проблема ба худшона создавать накунанд. Обязательно до раз ки шавҳар кардан ё зан гирифтан, до мурданшон бояд зиндагӣ кунанд. Дар мо кас сол мо ягум бор на ҷанг кардем, на ягум кас ҳамдигариро хафа кардагӣ нест. Пешимон нестам ки оилаи мо мустаҳкам, кӯдакон ҳамаша ба гапи худомон кадеста, ҳамаша айрамка набурмаданд, ҳамаша кӯдакон наверон ҳамаша дар пеши худомон. Бо чӣ мефорем дар ин дунё? Апаи оила ба роҳи тавбати бемориҳои занона бисёртар дар байни мардум шӯҳрат доранд. Хизматашро аз ҳеҷ кас дареғ намедорад. Барои ҳамин хоксорию меҳрубониш соҳиби ҳурмату эҳтироми мардум гаштааст. Дар ин 52 соли кори ман ними республикаи рангаш гузаштан. Дар ин кора меомадан, курорта қабулш мекардем. Ягум каса мана ганда нагуфтам гандаем, ягум каса хафаш накардам. хумсоиҳо ё дар ҳамин района ҳамаша 100% любойша медонанд. ҳам мана мешиносанд, ҳам шавҳарро мешиносанд, бачаҳома мешиносанд. Ин оила фарзандошонам бисёр хуб тарбия карданд, ба воя расонданд, соҳиби маълумот ҳастанд ва дар баробари падару модарашон онҳо имрӯз ҳамкорӣ доранду барои рушди ободии диёри шаҳраки Обгарм хизмат карда истоданд. ҳама мардум ва меҳмонон аз хизмати осоишгоҳи Оламбибӣ бисёр изҳори миннатдорӣ баён мекунанд ва фикр мекунам ки дар оянда ҳам боз сатҳи хизматрасонияшонро беҳтар мекунанду саломатии мардуми мо ва мардуми ҷумҳуриро ҳифз мекунанд.
остеохондрозы, остеопорозы, радикулиты, простатиты, эндометриты зануна, касали пусто, осаду, бесплодие, хамыша, окходами. Соли до Азоринагам, как и приватизация быт, президент Джизадот, барой Зиминой Бекори, бамынам арзары навиштан. Да совпров, да курортное управление, ба кантарак Зимина мора дждокадан. Бад уже шах мардакам, каты бачо, авал мусоркара тоза кадан да музимин мусоркабы, ба планировка кадан, ба фундамент рехтан, ба уста, и на овод кадистин. Дазгири хукмат бит, дазгири чибит, совпров бит, курортное управление бит, ба барой мыка изюзадудан профилактории шахси уишкадан. ҳама ҳамсояҳо ин каса ҳурмат мекунанд ай рӯи хоксоришон, ай рӯи хуби чон ки хеле ҳамсояи хуб ҳастанд. дар ҳама пастию баландӣ дасти ҳама каса мегиранд. момадоя ҳастанд ба фикрам биби ҳама ҳамин наберои оби гарма минастанд. Ҳозир дакӯй бишам ҷаном мондагиам хештавор дорам, а помошун додаракам гузаштагӣ дигариш ҳамаша аст. Бисёртараш да Волоколамска, да Самара ҳар ҷо аст. ҳеҷ вақт ман нафаҳмидам ки гуфта бошад ки инҷо ватани ман нест. Тоҷикистон ҳамеша мегӯяд ватани ман аст. Тоҷикистон ранги ватани хидма. Ай вақтани хидма иҷа бисёр зиндагӣ кардем. Иҷа бисёр амрим рафт. Тоҷикистон маҳкул намешид, мерафтум. Лекин нарафтум маҳкулу. Беҳтарин ҳамсояам, беҳтарин зани амакам, беҳтарин зани ҳеварам, беҳтарин янга барои Қайсунгуло. ҳама касо, ҳама оилаи мо, ҳама каса инро хеле ҳурмат мекунанд. Духтарам Славянский университет Сёркадаги, филолог, Пачаковним политехнический, гидроэнергофарк, майдаки университет милиции Сёркадаги. Навераком тоже уже ятиш Сёркат политехнический, ятиш Чурум курс, ятиш Стоюм курс, рангишмо туй мекинем. Килином хардишта тоҷика, домодам тоҷика, ягон проблем нест. Ҳамаша ай меҷавакум. Ятиш килинам ай иҷа ай бигарма, ятиш ай роғуна. Ҳардишта да ай меҷа. Я духтар дорем, все ду бача дорем. Ду килин дорем, я домод. Наверакош шукри худо заватакош коркадисти дорем. Ҳозираш 12 навера дорем. орзуи он дорам ки илоҳо 100 сол умр бинану ҳеҷ вақт дасти кама набинанд. Чунки ин кас дар амин қанати мо ҳамеша бошану ҳамеша сиҳату саломатам хеле хушҳол бошанд. Орзу дорам кӯдаком, навараком ба вақти хуш зиндагӣ кунанд. Ягон ҷанги ҷанҷу, ягон ҷо нахеса. Полностью ҳам Тоҷикистон, ҳам весь мир бояд орум шава зиндагӣ кунад. Беҷанги беҷанҷон.